бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Дурбади шаҳри Ҳисор зиёда аз 30 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз дар якчанд деҳаҳои дурдаст майдончаҳои варзишӣ, дуконҳои хизматии маишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. айни ҳол корҳои сохтмонӣ, гармхона, бунгоҳи тиббӣ, кошонаи ҳуст, сартарошхона, майдончаҳои варзишӣ, корхонаҳои хурди истеҳсолӣ ва ғайраҳо дар ҳамаи деҳаҳои ҷамоати деҳоти Дурбат аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ муташаккилона ҷараён дорад. дар доираи нақшачорабинӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати мо иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда ки таъйиноташон гуногун мебошад. аз он ҷумла марказҳои саломатӣ, савдо, синфхонаҳои иловагӣ, сартарошхонаҳо ва истгоҳи замонавӣ ба нақша гирифта шудааст ки то ба имрӯз корҳо дар ҳамаи сохтмонҳои иншоотҳои ҷашнӣ бо суръат идома дорад ва дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд. аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ низ дар шаҳри Ҳисор якчанд иншоот ба нақша гирифта шуда, айни ҳол сохтмони он идома дорад. сокинони ин гӯшаи кишвар бо ҳамин умед нақша доранд ки ҷашнҳои миллии кишварро бо дастовардҳои хуб пешвоз гиранд. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор аз навсозии чандин иншоотҳо таъйинотшон гуногун аз тарафи соҳибкорон бо маром идома дорад. бояд гуфт ки дар баробари соҳибкорон аз ҳисоби мақомоти маҳаллӣ низ бунёду аз навсозии мактабҳо сохтмони 19 мактабҳои садамавӣ ва таъмирталаб ки ба истифода супорида мешавад, корҳои сохтмонӣ идома дорад. мақомоти маҳаллӣ дар якҷоягӣ бо соҳибкорон нақша дорад ки ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои меҳнатӣ ва назаррас истиқбол гирад. дар ҳамаи ҷамоати шаҳраку деҳоти шаҳри Ҳисор саҳми соҳибкорон дар бунёди иншооти дорои таъйиноти гуногун назаррас арзёбӣ мешавад. аз шумораи иншооти бунёдшаванда қисми зиёди онро соҳибкорони ташаббускори маҳаллӣ сохта ба истифода медиҳанд.